баҳри пешгирии бемории коронавирус намояндагони прокуратураи нақлиёти Суғд дар якҷояги бо шӯъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар нуқтаи хатти милитсияи истгоҳи роҳи оҳани Сипитамин ба 200 нафар коргарони ин минтақа ниқобҳои тиббӣ ва антисептик тақдим намуданд. Шаҳидуллозода Ҷасур ва Гулзода Умедҷон Ҳидоят, ёрдамчии калони прокурори нақлиёти Суғд, аз истгоҳи роҳи оҳани Сипитамин дидан намуданд. Маълум шуд ки аксарияти онҳое ки ба корҳои рӯзона ё марди кори машғул ҳастанд, бе ниқоби муҳофизатӣ фаъолият мебаранд. Шаҳидуллозода Ҷасур, ёрдамчии калонии прокурори нақлиёти Суғд, зимни суҳбат таъкид намуд ки аллакай дар бархе аз кишварҳои Аврупо мавҷи дуюми бемории коронавирус паҳн гашта ва ин ҳолат хатари ҷиддиеро ба саломатии инсон дорад. масъала агар ҳам хедаҷои ҷамъиятӣ гаштгузор кунем бениқоби тиббӣ масъалаи ҷавобгарии маъмули қонунгузор пешбинӣ шудагиай ҳам як тақсим кардодем ҳам қатъи кор кунем бениқоб кор накунем дар ҷои ҷамъиятӣ гаштгузор кардан бениқоби тиббӣ мумкин нест ба ҳамагон маълум аст саломатии худо эҳтиёт кунем. дар идомаи суҳбат ёрдамчии калони прокурори нақлиёти Суғд гуфт ки имрӯз барои риоя накардани реҷаи ниқобӣ дар кишвар чораҳои маъмурӣ пешбинӣ шудааст, яъне ба кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйири иловаҳо ворид шуда, мувофиқи он шаҳрвандон дар ҳолати надоштани ниқоби муҳофизатии тиббӣ аз 116 то ба 290 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешавад. паҳн намудани бемории хавфноки сироятӣ аз 2 то ба 5 сол ва дар сурати такрор аз 5 то ба 10 сол ҳабсро дар пай дорад. дар истгоҳи роҳи оҳани Сипитамин 4 қатора барои боркашонӣ ва 3 қатора барои боргиреву борфарорӣ амал мекунад. Борҳое ки бо воситаи қатора аз кишварҳои хориҷа ворид мешавад, аз чӯбу тахта, арматур, орд ва ғайра иборат мебошад. зимни суҳбат намояндагони роҳи оҳан гуфтанд ки ҳамарӯза то 200 нафар ба корҳои рӯзона ҷалб карда мешаванд. баҳри пешгирии бемории коронавирус ҳамарӯза аз ҷониби прокуратураи нақлиёти Суғд ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд нуқтаи хатти милитсия дар истгоҳи роҳи оҳани Сипитамин корҳои фаҳмондадеҳӣ гузаронида мешавад. гузориши Саид Мухторов, Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар аз ноҳияи Сипитамин.